ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои канали Саудо ТВ. Мардам ҳама каса созен, хубаен, саломатиётон вай худо соз бошен. Ирӯз 23 сентябр як бародар квартираро кард. Мақсад гуфтанд ки мада ҳози сум дар кораи арзонтар мефурӯшимша. Каси мегира успет кинена марамат. Ма ҳамин хича тоқа рекламаш кам барода тамошо кине бародар азиз. Квартираи фурӯшӣ дар ноҳияи Рудакӣ, гардиши Ленинград, назди светофорда қарор дорад. доми 9 этажа, хона дар 6 этаж қарор дорад. Духонага 49 метри квадратӣ. Нархи ахираш 255 000 сомонай. Нашод арзон шидан бачаҳо занг назанен. Ами касоне ки харидори конкретнен, ами нафарое ки ами занг мезанен, мерен мебинен ҳамо одамо занг занан. Мақсад WhatsApp-шон +992 970 34 46 46 ҳозӣ занг занена. Ҳами якада срочнай бад сум дар корай ба ҳамон хотир савдош мекуна. Неки гуфтан ки нархи ахираш дига арзон намешавад. хона мега дар лаби роҳи Калон, айдарони Душанбе. Маршруткаҳо назди хона миян. Мақсад наздикии хона масҷид, мактаб, садик, коллеҷи типи бузургча ҳастай. Нашуд масъалаи кредит додан, кредит наметемега, наличи фурӯхта мешавад бо нархи 255 000 сомонӣ. Дукомнатай бачако, дукомнатный квартира, доми 9 этажа, хона дар 6 этаж қарор дорад. Ана дӯстон нигоҳ кунед ака. Ҳамин нафарое ки моро тамошо мекунанд, хоҳишай ҳаматон по-братски, агар ки шумо нахарен, ҳамин навора ки мада лайкотона бимонен, ҳамин каси ҳамин овози мара мешнава, лайкора монен, баъд роӣ кунен ҷуроотонда, акаотонда, додаротонда. Мақсад нафарое ки ай тарафҳои ноҳияи Рудакӣ квартирахар аст, ҳамода роӣ кунен. ха иншоалло шумо ки нахарен ва ё можад бихаран, фикр мекунем ки квартира маъқули шумо шид. Зиндаву сарбаланд бошен. Канали Саудо ТВ баҳри шумо боқӣ дар амони худо. Занг занед.